салом духтаро сузай нағзаин саломатиё хубай бозори корвон даем нигоҳ кунен ҳамиқа новинко омадай боб нархоша намеген унамо ҳамиқа арзон шудагия ҳозир ҳамаша мефаҳмонам тона бозори корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза 108 магазин яди магазинҳои шишагӣ мисли ҳамешагӣ аз ҷамъанавор мегирем пешниҳод мекунем духтаро нигоҳ кунен аввал аз новинка сар мекунем инамино тоза бархтан даётон боша игли ипекда буд баъд ваёш буромад ку вилюрда паделкош буромад ҳозир боша ламираж бренди ламираж дар вай овардай дар регал королевский бархти якум сорда ана овардай нигоҳ кунен ҳамиқа хушрӯ бинен бо блескша намеген духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯчай мана оригинал ҳамаи расветкош омадагай шумо бинависен бо суратоша мепартоен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен марҳамат ино 1600ан шумо да 1550 сомонӣ метиҳанд бори нави нав марҳамат хоҳен нависен дар равакак доставкатон кунанд доставка ҳам русияда ҳам дохили тоҷикистонда доранд баъд як чизи дигар духтарако нигоҳ кунен инаи модело инами бархтошон иёам бархтои оригиналай ира бинен санги ира бинен чихе хушрӯ задагиай ҳамаи ҳаминора аксия кардагиан королевский бархтора нархошона 1350 сомонӣ кардагиан нигоҳ кунен чихе бисёр айҷада 1350 сомон кадомеша мегирен марҳамат як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи пажарка байни дуюму сеюм дарвоза мешава 108 магазин нархо ҳамаш 1350 сомон 1700 сомон буданд дахотиртон боша ҳамино 1700 сомонӣ буд ҳозир боша 1350 сомонӣ шид ира бинен чихе хушрӯани шаишда хушрӯ шаишда хушрӯ айнаи 1550 сомонора диден чихе блеск метия оригинало бренди ламираж иваёшон боша бархтошон боша тоза регал якум сорт манаи ҳамаи расветкошай ай пеш бовар кунен фасони бадай мана ҳамаи цветош ҳаст ядатиша нишон текҷон ина якчандша нишон метиҳам ба ҳазур бинен пуштчам ба як бор гардон мана қафоштая бинам хел вай бренд аст значоки брендаш худаш ҳастаю диден фасониша тозагиша хулас беҳтарин рангора дора бо нархҳои хуб пешниҳод кардестиян мана 1550 сомонда метиҳанд бори нави нава осиноша бинен чихе хушрӯ кардагиай ҳозир и якум бор нав доромадаш мода ҳозир ҳичке ибора овардагӣ нестай янамуд фасонай бархташ духтаро махлултон мешава инчунин анаи киртошинам хушрӯе аст ки королевский вилюрай 280 сомон кардагиан вилюруш духтаро дар ҳақиқат ҳам фарқ мекуна 450 мефурӯхтан ҳозир 280 сомон кардагиан ай модел ма дидагиям вай дига хеле качестваш ира бинен охи чихе хушрӯ бо хутон биён як бор бозора бинен да хутон муқоиса кунен мефаҳмен ки кадомаш чи хеле материалаш хулас мана 250 сомон кардан вая ира боша чанд сом ишам 250 сомон мана ишам хушрӯчаи материалаш иш бо саб бо как материалаш ази чанд та расветка дорад духтаро марҳамат аз инам метавонен ки харидорӣ кунен 250 сомонӣ баъд анаи туркиёе ки 650 сомон буда 500 сомонӣ я бо нишон тен туркиёе ки 650 будан 500 сомонӣ шудагиан духтаро бовар кунен ира қимат мефурӯшанд ира 800 ам мефурӯшанд баъзе ҷода леки дар иҷа ҳозир 500 сомон кардагиан чиай вилветай ку турецкиё шушта мепӯшен ҳичи намеша яктай и чанд сол мебаратона духтаро марҳамат хоҳен аз инош хоҳен ина бори дубай ҳама намуча бо нархи дастрас харидорӣ кунен и 250 сомая иам 500 сомая и ҳам туркияй мана марҳамат биёен инчунин анаи шӯбои оригинал шумо медонени чанд пулай ҳозир ёра 2000 кадан ира қимат мефурӯхтан ҳозир 2000 сомонӣ аксия шудагай 2002 дона мондагай 2000 сомон инаи намучам хушрӯ у дигаришам фасонакай марҳамат шӯбаям дар кор боша метавонед аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен ана баъд двойка овардагиан двойкаошонам аксия кардиян 250 мана 250 сомон хушрӯи двойкошонам 250 сомонӣ аз инам метавонен ки харидорӣ кунен размерош ҳаст нависен суратон мепартоян
این چی خوب کنن درو دستافکتون میکنن. از نمی کورتکو میپرسن دخترو مرحمت تورецکی توز زاین به حد خوش رو نگاه کنن. اینه به اوستیناکوشا این مدلای 2025 زموگ دارو دخترو به اوستیناش 900 سومون شدگی 1100 بود. اینه هازی 900 سومون کردگن. اینه مدلش هم هست. انا اوستین داروش باشه 1000 سومون کردگن. من مرحمت یا هم ماش خیلی گفتم مدلای انمی 2025 زموگ داره نه من اوستین دارو 1000 سومون شدگن 1200 بود 1000 سومون شدگن ترکی. خواهن از اینم درخواست کنن گیرن دخترو راحت ببر کنن خشروی هست که سب بوکاکای میتوانین خریداری کنین.